салом бинандагони гиромӣ, инак боз шумораи навбатӣ аз силсила намоиши ганҷи бебаҳо манзури шумост. мухлисони доимии намоиш хуб огоҳанд, ки дар ҳар шумора мо дар бораи пайдоиш, нишонаҳо, ташхис ва табобати бемориҳои мухталиф маълумот дода, маслиҳати мутахассисонро ҷой медиҳем. имрӯз имкон дорем дар бораи як нав беморӣ ба шумо маълумот диҳем. аслан номи ин беморӣ дар забони юнонӣ ду мафҳумро ифода мекунад. яке хун ва дигаре муҳаббат. аллакай аз ишораи мо фаҳмидед, ки намоиш дар бораи яке аз бемориҳои вобаста ба хун сурат мегирад. мутахассисон ба он назаранд, ки ин бемориест, ки кам вомехӯрад ва ирсӣ аст. гемофилия ё лахташавии хун чунин ном гирифтааст ин беморӣ. агар маълумот доир ба ин беморӣ бароятон аҷиб аст, бо мо бимонед. гемофилия ё лахташавии хун чӣ гуна бемориест? шояд кам нафарон доир ба ин беморӣ маълумот дошта бошанд ва ё шояд бисёриҳо доир ба бемориҳои вобаста ба хун маълумот дошта бошанд. пурсиши сарироҳии мо нишон медиҳад, ки шаҳрвандон доир ба бемориҳои марбут ба хун чӣ маълумот доранд. камшавии хун ин группа як бисёртар аз анемия Тоҷикистонда. Обычно ҳама гурӯҳи як касе хуншасе анемия бисёр доранд ҳозир. Анемия, ВИЧ, СПИД ҳамин. мисол вируси норасоии масмумияти бадани одам, чунки ВИЧ, СПИД дигар мо бояд ба ин ба тозагиҳо риоя кунем. аз ҳама маъмулаш ки масалан дар мактабҳои миёна ҳам дар ин бора маълумот медиҳанд, гурӯҳҳои волонтериё ҳам ҳастанд, ки дар ин бора фаъолият мекунанд. бемории вируси норасоии масмумияти одам аст. масалан роҳҳои асосии гузаришам ба воситаи хун аст. бемории гепатитам фикр кунам ба воситаи хун мегузарад. хулоса зиёданд бемориҳое ки маҳз ба воситаи хун аз як нафар ба нафари дигар мегузаранд. бемории хунро наметавонам охимам. аслан бемориҳои марбут ба хун хеле зиёданд. камхунӣ, бемории виллебранд, синдроми луи бар, синдроми гассер, гемофилия ва ғайра. миёни ин бемориҳо гемофилия бо як қатор хусусиятҳояш фарқ мекунад. беҳтараш мутахассисон ба мо фаҳмонанд, ки ин чӣ навъи беморист. бемории гемофилия ин худ бемории модарзодгӣ буда се намуд аст, ки бемории гемофилия А8 фактор, бемории гемофилия Б 9 фактор ва бемории гемофилия С 11 фактор. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳама зиёд бемории гемофилия А дида мешавад, ки 8 фактор дар назар аст. бемории гемофилия ҳолате ки кӯдак ба дунё меояд, модар намедонад ки тифле ман ба дунё меорам ин бемории гемофилия дорад ё ки надорад, чунки инро баъди муайян кардани ташхисгоҳ ва лабораторие ки дар назди маркази илмии хун ҳаст, баъди он ба амал меорад ки ин бемории гемофилия ҳаст ё ки нест. системаи лахташавии хун гуфта бояд чиро фаҳмем. хуне ки дар вуҷуди мо ҳаст аз ду қисм иборат мебошад. яке аз элементҳои хун, дигаре аз зардоби хун. элементҳои хун кадомҳоянд? курачҳои сурхи хун барои тамоми ҳуҷайраҳои узви баданро бо оксиген таъмин кардан, курачҳои сафеди хун, лейкоцитҳо, ин ҳамчун муҳофиз аз ҳуҷуми вирус, бактерия, паразитҳо одамро ҳимоят мекунанд. элементи севум бошад тромбоцитҳо. ҳангоми хунравӣ, хунрезӣ онро манъ мекунад. ба ғайри ҳамин элементҳо дар зардоби хун 13 омили лахташавии хун вуҷуд дорад, ки онҳоро бо ҳарфҳои римӣ аз 1 то 13 номгӯ мекунанд. ҳар яке аз ҳамин омилҳо хосияти хоси худашро ҳангоми хунравӣ доранд. ҳангоми кам шудани як омил, дигар омилҳо ҷои онро иваз мекунад. то солҳои 80 дар дунё ҳамагӣ 400 000 беморон гирифтори гемофилия буданд. то соли 2020 ин шумора қариб ба 600 000 расидагӣ. сабаб дар чист? ба фикри ман шумораи аҳолӣ зиёд шуд, ташхисгоҳҳо, озмоишгоҳҳо бо усулҳои нав зиёд шуданд, маданияти худи одамон баланд шуд, сари вақт муроҷиат мекунанд. ҳамин сабаби зиёд шудани
шумораи гемофилия шуд. Гемофилия относится к геморрагическим диатезам. Геморрагические диатезы, в свою очередь, делятся на коагулопатию, тромбостопению, тромбостопатию и вазопатию. Да? К коагулопатиям относятся 3 вида нозологии. Первый тип – это гемофилия А, Б, С. Геморрагические заболевания, или по-другому их называют псевдогемофилии. Сюда относятся гипоконвертинемия, гипофибринемия. Это псевдогемофилия, значит парагемофилия. Ложные гемофилии тоже существуют. Третье – это геморрагические заболевания, которые сопровождаются повышенностью фибринолитической активности схемы кроветворения. Гемофилия – это наследственное заболевание, которое передается X-пленной хромосомой. Чаще болеют мальчики, а девочки – кондукторы. Гемофилия, в свою очередь, делится на 3 группы. Первая группа – гемофилия А – это недостаточность глобулина А. Недостаточность 8-го фактора. Гемофилия Б – недостаточность 9-го фактора. Здесь не хватает предшественники тромбопластина. А гемофилия Б, еще гемофилия Б называют болезнь Кристмаса, потому что впервые в 1952 году впервые заболел мальчик по имени Кристмас. Третье – это гемофилия С, которая передается по доминантному типу, болеют и девочки, и мальчики одновременно. Тяжелая, это называют его еще тяжелой гемофилией, болезнь Розентеля. Здесь нехватка 11-го фактора, кофермента, предшественника тромбопластина. акнун хоҳем гуфт ки гемофилия чӣ аломатҳо дорад. мусаллам аст ки ҳар бемориро метавон сараввал аз рӯи нишонаҳои аввалини зуҳурёбияш муайян кард. вале далели ҷолиб он аст ки дар бештари маврид ба беморӣ мардон гирифтор мешаванд. пас гемофилия чӣ аломатҳо дорад ва чӣ тавр зуҳур мекунад? нишонаҳои бемории хунравӣ аз даҳон, гематома шудан дар буғумҳо, дар поҳо. хуб ҳамин системаи нишонаҳош ҳамин аст. вақте кӯдак аз 3 моҳа то 6 моҳа мешавад, вақте чорғокашак мешавад, сарои зонуи кӯдак сиёҳ мешавад, хуб гематома мешавад. худ агар авлод дар авлод ба авлод ки бошанд, медонанд ки ҳамин насл ҳамун бемории гемофилия дорад. имрӯз дар як хона ҳаст 3-4 нафар бемории гемофилия, дар як хона ҳаст 2 бемории гемофилия, ки ҳамаи мо ҳамдигармона медонем ки ҳамин насле ки ба дунё меояд, ҳамин хуб ай бемории гемофилия аст. ин беморӣ ба монанди бемориҳои сироятӣ аз одам ба одам намегузарад. чӣ хеле ки мо медонем грипп, домана, дизентерия ва оқазо. ин бемории модарзодӣ буда он камбудиҳое ки дар вуҷуди хуни волидайн мебошад, ҳамун камбудӣ ба фарзандон мегузарад. агар падар гирифтори гемофилия бошаду модар солим, дар ин ҳолат писарони тавлидшуда онҳо солим мебошанд. духтарон бошад, дар оянда ҳама интиқолдиҳандаи ҳамин беморӣ мешавад. агар падар солим бошаду модар интиқолдиҳанда, дар ин сурат агар 4 фарзанд тавлид шуда бошад, аз ҳамин 50% писарон гирифтори ин беморӣ мешаванд, 50% духтарон интиқолдиҳандаи ҳамин беморӣ. дар ҷаҳон ҳолати гирифтории духтарон ба гемофилия низ ба қайд гирифта шудааст, аммо ин воқеа хеле кам буда тақрибан 60 ҳолат дар таърих вомехӯрад. маълум мешавад ки агар дар шахс аломатҳои гирифтории лахташавии хун мушоҳида шаванд, пас ӯ бояд чораҳои фаврии табобатӣ андешад. яъне дар ҳолати мушоҳида намудани аломатҳо фавран ба мутахассисон муроҷиат намудан зарур аст. оё гирифторони ин беморӣ сари вақт ба табиб муроҷиат мекунанд? агар дар бемор нишонаҳои хунравӣ бошад ё ки дар бадан хуномос доғҳои кабуд ки бошад, ҳатман духтурони ноҳияҳо, шаҳрҳо, вилоятҳо
باید با متخصصی که با همین بیماری ها سر و کار دارند. آنجایی که من نگفته گذاشتم مرکز ملی طبی جمهوری تاجیکستان قریه بالا یا که شهرک شفابخش ولایت سوق باشد در شهر خوجند و بیمارخانه‌های ولایتی باید مراجعت کنند. در اساس شکایت ها این خونروی، خونریزی، پیدا شدن داغ‌های کلان هنگام افتیدن، بریدن یا که جراحی شدن، دندان کندن، ما احتمالیتی جای داشتن همین بیماری رو میکنیم. حتما ما باید بیماران را در آزمایشگاه‌های لازمی از معاینه گذرانده اگر در ذرات خونشان عامل هشتم کم باشد ما در آن صورت حقوق گذاشتن تشخیص گیموفیلیا رو داریم. بیشتر در کجا خونروی دیده می شود؟ بیشتر بعد جراحی، بعد کندن دندان، آسیب گرفتن، با کدام نمود این گیموفیلیا خود را نشان می دهد. هنگام بریدن خونروی می شود، هنگام افتیدن داغ‌های کبود در زیر موشک، در داخل موشک، در بین موشک ها. از همه وزنینش اگر خونریزی در معده سر شود، در حرم مغز شود، خونروی از عضوهای هاضمه شود، خونروی از گرده شود، در این صورت حتما بیماری ها با طور تجهیلی با شبهه لازمه بستری کرده طبابت لازمی از طرف متخصصان در یک جایگی با گیماتولوگ ها تعیین کرده می شود. گیموفیلیا به اکثریت پسران تاثیر می‌رساند. سبب در آن است که زنان 2 خروموسوم X دارند در حالی که مردان تنها 1 خروموسوم دارند و گن ناقص با احتمالیت 100% خود را ظاهر خواهد کرد. معمولا تشخیص طبابت بیماران در بیمارخانه گذرانیده می شود. برای تشخیص گیموفیلیا اصولهای زیرین استفاده می شوند: کوآگولوگرام، معاین کردن وقت لخته‌شوی خون، علاوه کردن نمونه های پلازما و امثال این. معلومات بیشتر دارید با طبابت بیماری در ادامه نمایش. تشخیص برای تشخیص گذاشتن ما حتما در اول شکایت های بیمار به اهمیت می‌دهیم. در تاریخ بیماری اون اهمیت می‌دهیم. حتما از والدین، از طرف مادریش تغییر همون بیماری که در عائله اکاش یا که دادرش گرفتاری همین بیماری میباشد. حتما در سنجش سیستم لخته‌شوی خون اگر فایزی فاکتور 8 9 11 کم شود در یک جایگی ما حقوق گذاشتن گیموفیلیا را داریم. اگر که فاکتورهای نامبرده از در معیار باشند ما در این صورت فکر دیگر بیماری ها را میکنیم و لیکن تشخیص گیموفیلیا گذاشته نمیتوانیم. معاین کرده شده است که گیموفیلیا در مردان تشخیص کرده می شود. زنها همچون انتقال دهنده گیموفیلیا عمل می کنند و می توانند پسر یا دختر گرفتار گیموفیلیا تولد کنند که در نوبت خود انتقال دهنده این بیماری خواهند بود. маслиҳати маъмулии мутахассисон ҷиҳати гирифтор нашудан ба беморӣ он аст ки инсон ҳамеша тарзи солими ҳаётро ба роҳ монад, бодиққат бошад ва ба захм шудану буридан роҳ надиҳад. боз кадом чораҳои муҳофизатӣ мавҷуданд? барои маърифати беморонро баланд бардоштан дар давоми 5 сол мо якчанд манамхел китобчаҳо баровардем ки онҳо хонанд, والدین بیماران دانند، چقدر خوب درباره بیماریشان دانند همون قدر بهبودی در طبابت آن دیده می شود. افسوس وقتی که بیماران مراجعت میکنند آیدی بیماریشان سوال میتیم نه والدین نه خودی آن دانشی کافی دارند. خیلی ما امید داریم که در آینده باز هم تکرار و تکرار ما برآمد میکنیم، با دیگر هم صحبت میشیم، فهمیش آنها نسبت این بیماری با خوبتر نفتر می شود. آنها مثل دیگر آدمان سالم میتونن با ورزش های سبک، دویدن،
велосипед рондан, дигар намудҳое ки ба инҳо зарар намебиёрад. ба монанди гӯштин, футбол бозӣ кардан ва дигар варзишҳое ки вақти афтидан осеб гирифтан оризаи онҳо дида мешавад. барои ҳамин онҳо метавонанд дар бассейнҳо рафта обозӣ кунанд. роҳҳои пешгирӣ эҳтиёт кардан аз буридан, эҳтиёт кардан аз ягон ҷоҳои корҳои вазнин. ягон бемории гемофилия ба корҳои вазмин рухсат дода намешавад ки ту бояд ки рай кори вазмин кунӣ. ба кадом хотир буғумҳо вара мекунад, дастҳо вара мекунад. замони наворбардорӣ мо бо чанде аз наврасону кӯдакон вохӯрдем ки бо фароҳам овардани шароити мусоид ба табобату фароғат фаро гирифта шудаанд. ин гувоҳи он аст ки дар кишвари мо ба вазъи беҳдошт ва ба роҳ мондани тарзи солимии ҳаёт гирифтор нашудан ба бемориҳои мухталиф аҳамияти ниҳоят ҷиддӣ дода мешавад. акнун оиди табобати ин беморӣ мегузарем. дар тамоми дунё ду намуди табобат вуҷуд дорад. табобати статсионарӣ, агар зарурат бошад бемор дар шӯъбаҳо бистарӣ карда мешавад, ё ки табобати дармонгоҳӣ дар хона. беҳтараш табобати дармонгоҳӣ барои чӣ? барои он ки агар бемор дар хона маводи лозимиро дошта бошад, ҳангоми сар шудани хунрезӣ миқдори лозимии маводи нарасандаро гузаронад, агар миқдори хунрезӣ кам мешавад, азоби бемор кам мешавад, давомнокии он кам мешавад, бемор метавонад бо кору фаъолияти худаш сару кор дошта бошад. мактабхон бошад, мактаб меравад, донишҷӯ бошад, ба донишгоҳ меравад, дар корхона кор мекардагӣ бошад, бо кораш саргардон мешавад. лекин афсӯс мо ҳаминро надорем. барои чӣ? барое ки он маводҳое ки дар маркази илмии хун криопреципитат мегӯянд, миқдори фактори 8 дар ҳамин маводҳо зиёд мебошад, ба миқдори кофӣ басанда нест. барои ҳамин сари вақт беморон муроҷиат намекунанд, барое ки бисёри онҳо дар қишлоқҷойҳо зиндагӣ мекунанд, шароити омаданам надоранд, як ҳафта мегузарад, 2 ҳафта мегузарад, беҳад азоби сахт мекашанд. вақте ки муроҷиат кардан бо миқдори лозимиро онҳо дастрасам намекунанд. барои ҳамин ҳама беморони гирифтори гемофилия хусусан маъюбии барвақтиро доранд. барои чӣ? барои он ки ҳамон маводе ки дар зардоби хуни онҳо намерасад бо миқдори лозимӣ дар вақти зарурӣ онҳо гирифта наметавонанд. барои беҳтар кардани сифати табобат мо 5 сол шуд ҷамъияти ташкилоти бемориҳои гемофилияро дар ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил кардем. мо узви Федератсияи умумии ҷаҳонӣ гаштем. имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 675 бемор ба қайд гирифта шудааст. аз ҷумла 182 нафар дар вилояти Хатлон аз бемории гемофилия А то Б, 152 нафар дар вилояти Суғд, 20 нафар дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва 100 нафар дар шаҳри Душанбе боқӣ монда ноҳияҳои тобеи марказ ба қайд гирифта шудааст. имрӯз вазорати тандурустӣ ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон то ҳадди имкон барои беморони гемофилия табобат ва кӯмаки тиббӣ ройгон расонида шуда истодааст ва шукргузор аз он ҳастем ки толи 5 сол боз мешавад бо кӯмаку дастгириҳои фондҳои хайриявӣ, барномаҳои бахшида ба денг, рӯзи умумии ҷаҳони гемофилия ва дигар барномаҳо пеш бурда истодаем. имрӯз ягона табобати бемории гемофилия дар шаҳри Душанбе дар беморхонаи қарияи боло шараки шифобахш ки шӯъбаи гематологӣ кӯдакона ва шӯъбаи хуни калонсолон ба роҳ монда шудааст ки беморонро дар он ҷо ҳаррӯза таҳти назорати статсионарӣ ба қайд гирифтанд. ва боз ҳам дар маркази миллии шифобахш 2 шӯъбаи амбулатория ҳаст ки кадом беморе ки таҳти назорати амбулаторӣ бошад аз духтурон дидан кунад ва ҳолу аҳволи онҳоро таҳти назорат доранд. шӯъбаи бемориҳои хуни кӯдакона иборат аз 3 кат мебошад.
ҷойгир аст дар ошӯнаи дуюми бинои 11 муассисаи давлатии маркази миллии тиббии ҷумҳурии тоҷикистон. ин шуъба соли 1963 ташкил ёфтааст ва аз он вақт то ин дам дар хизматрасонии бемориҳои гуногуни амрози кӯдакона мебошад. хусусан дар ин ҷо бисёр бемориҳо табобат бистарӣ шуда табобат мегиранд, аз бемории гемофилияҳо оғоз шуда то бемориҳои анемияҳо ҳаст, пурпурҳои тромбоцитопенӣ, лейкемияҳои шадид ҳаст, ки дар ин шуъба бистарӣ шуда табобати худро мегузаронанд. асосан гап мезанем дар бораи бемориҳои гемофилияҳо, ки инҳо кӯдакон қариб 257 нафар дар зери назорати мо ва духтурони гематолог мебошанд, дар қайди духтурони гематолог мебошанд. Доимо омада табобати худро мегиранд ва инчунин дар табобат 5 соли охир мебошад, ки бо ёрии ҷамъияти гемофилияҳо, ки доим ба ин беморон ёрии худро мерасонанд, кӯмак мерасонанд барои гузарондани омилҳо барои бемориҳои гемофилия. ҳадаф аз таъсис ва баргузории рӯзи умумии ҷаҳонии мубориза бо гемофилия ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ, сиёсатмадорон, масъулони соҳаи тандурустӣ ва кормандони дигари тиббӣ ба мушкилоте ки ҳамарӯза шахсони гирифтори гемофилия ба онҳо дучор меоянд ва баъдан бардоштани сатҳи огоҳии онҳо аз ин бемории нодир мебошад. идораи марказии ташкилоти умумии ҷаҳонии гемофилия дар Монреал ҷойгир буда дар 113 кишвари ҷаҳон филиалҳо дорад. бинандагони гиромӣ, умедворем аз барномаи навбатии мо доир ба бемории гемофилия андаке ҳам бошад маълумот гирифтед. боз доир ба кадом беморӣ мехоҳед маълумот дошта бошед ё аз мутахассисон тавассути намоиши мо маслиҳат гиред? доир ба ин масъала метавонед бо мо дар тамос шавед. бо умеди он ки шумо низ пайваста ба ганҷи бебаҳо, яъне саломатии худ аҳамият медиҳед, намоиши имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. шумораи навбатии намоиши ганҷи бебаҳо ба анҷом мерасад. ҳамеша солиму бардам бошед. то боздид.